20 август дар қароргоҳи Конфедератсияи футболи Осиё воқеъ дар шаҳри Куала-Лумпури, Малайзия, маросими қуръакашии марҳилаи гурӯҳии Лигаи даъвати Конфедератсияи футболи Осиё баргузор гардид. Аз рӯи натиҷаи қуръакашӣ дастаҳои Тоҷикистон низ рақибони худро муайян карданд. Қуръакаширо собиқ бозигари тими миллии Тоҷикистон ва директори феълии Академияи Истиқлол Нуриддин Давронов гузаронд. Дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи даъвати Конфедератсияи футболи Осиё дастаи Истиқлоли Душанбе бо Ал-Арабии Кувайт, Наҷмеҳи Лубнон ва Ҳомс Ал-Фидои Сурия рақобат мекунад. Бозиҳои гурӯҳи Б дар Тоҷикистон баргузор шуда, Истиқлол мизбони гурӯҳ хоҳад буд. Барои Ал-Арабӣ ин сеюмин иштироки пайдарпай дар ин мусобиқа ва 12-умин баромад дар мусобиқаҳои қитъавӣ хоҳад буд. Дар чемпионати Кувайт дар мавсими 2025-26 бошгоҳ мақоми дуюмро соҳиб шудааст. Наҷмеҳи Лубнон таҷрибаи ғании байналмилалӣ дорад. Барои дастаи мазкур иштирок дар Лигаи даъвати Конфедератсияи футболи Осиё 17-умин баромад дар мусобиқаҳои қитъавӣ хоҳад буд. Бори охир Наҷмеҳ дар мавсими 2024-25 дар Лигаи даъвати Конфедератсияи футболи Осиё иштирок карда ба марҳилаи гурӯҳӣ роҳ ёфт. Ҳомс Ал-Фидои Сурия бошад бори аввал дар мусобиқаи қитъавӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Даста дар мавсими гузашта дар чемпионати Сурия мақоми дуюмро гирифт. Бозиҳои гурӯҳи мазкур аз 17 то 23 октябр дар шаҳри Ҳисор сурат мегиранд. Дорандаи ҷоми Тоҷикистон дастаи Регартадас дар гурӯҳи Си баромад мекунад. ҳарифони Регартадас Гоаи Ҳиндустон, Қадсияи Кувайт ва Фортиси Бангладеш мебошанд. Ал-Қадсия аввалин бор дар Лигаи даъват баромад мекунад. Гоаи Ҳиндустон бошад аз ҷумлаи дастаҳои камшуморест, ки дар ҳар се сатҳи мусобиқоти бошгоҳии Осиё, Лигаи Қаҳрамонҳо, Лигаи Қаҳрамонҳои ду ва акнун Лигаи даъват иштирок кардааст. Барои Фортиси Бангладеш иштирок дар мусобиқаи қитъавӣ аввалин таҷриба хоҳад буд. Фортис соли 2020 таъсис ёфта, дар мавсими 22-23 маротибаи аввал ба дивизиони олии чемпионати Бангладеш роҳ ёфтааст.